тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шод ҳастам ки бо мо ҳастед. ҳозир мо аз нами ҳафтум дарвозаи Корвон, тарафи Тилобозор, биноҳои нав, шашум ряд намихе палтову ядачираги дидем ба навор гирифта пешниҳод карда истодам. Ин размери 48-50 дораем палточо. Нархшон 240 сомон. нархи донаш иҷада ҳаст пумаву тикток ва хеле спортивко, спорт стилои двойка. нархошон сар мешава аз 180 то 220 сомона. набинед калтошам ҳастай, дарозошам ҳастай. иҷа ҳам тунук дора, ҳам начосдор дора. начосдорош ҳамо қиматош ҳам начосдорошай ва ё без размерниян стандартай размерош. инчунин ҳаст намхе куртои фасон то размери 50 дораи куртоҳо, дарозишон то зонуҳай ва материалошон хушрӯан бине. нархошон ҳархелай 200-220, ана дарозош 220 сомонай. анами сиёҳу сетае ки поён даяй драпоневу анами сиёҳ, розови ва бежви ино дарозан 220 сомонай нархшон. то размери 50 дора размер. марҳамат, агар каседа дар кор боша биёед ҳафтум дарвоза тарафи Тилобозор, шашум рияда ҳамин чизо фурӯхта мешава. 140 сомонӣ ҳаст амхе жимпиракои ғавсак вязаниё, ино калтаян без размерни. на рангошон дига хе рангошам ҳастай. ҳаст инчунин анами палто, ино 200 сомонӣ. и ҳам вай мешава, остинош снимат меша, без рукавка мешава. нигоҳ кунед 4 ранг дора. и ҳам ҳамин то размери 50-52 ай. ана найк, тикток ино ҳастай. калта таракош начос доран. баъд дарозо ҳаст кензо. начос дорош 220 сомон. нарх